Hyundai Santa Fe را امریکا آوردم گوش کنه چی میگه. خوب تا آخر گوش کنه تماشا کنه. دوستان عزیز السلام علیکم. Hyundai Santa Fe айхади امریکا آوردم گوش کنه چی میگم. Hyundai Santa Fe 2017 кожний салон обогрев сидельник зад период охлаждение сидельник зад период. Хуб дӯстон номро як сола ҳуҷҷатҳои Тоҷикистон дора. Як сола чӣ дора бо тонировка, як сола воз кадаги дар Россия гашта метавонед спокойно. Дӯстони азиз мошин дар хади метро Котельники ба дилипур гӯш кунед. Инҳа мошин 7 одама ба ҳазур инам деҳқони сёмкаш кардаст. Ба ҳазур метавонед бародаро и худаш мекушоиш бо меҷихиш бо абрада маҳкам мешава. Ба ҳазар ина дӯстони азиз ина бо худаш маҳкам шид. Бибинед без ключҳои доступ, камера 360 градус, кожни салон, лифт. Барои бачаҳое ки мақсад ҳамин Hyundai мефаҳманд, ҳама тарафа инҳа. Пробегш гуфта шуда, пробегш 73000. Лифтош кор мекунанд дӯстони азиз, камераош кор мекунанд. Мотор 3.3. Хуб, нарх навоша пурсида шуда. Нарх навош 1 миллион 450 гуфта шуда, бо чақчақ мешавад. 1 миллион 450 ҳазор. Номро тоҷикӣ, як сола ҳуҷҷати Тоҷикистон дора. Боз такрор мекунам, инаи тонировкаш ҳам як сола аст. Воз дора як сола. 7 одам, барои 7 одам панорама болош. Ҳама тарафа шароито хуб. Пробегаш 73571 гай. Хуб инҳа бародаро азиз нигоҳ кунед. Панорамаша ҳама тарафа 7 ҷо тоза кожни салон. Ҳай бачаҳо меёранд, кор мекунанд, ҳуҷҷатош ҳама тарафа соз кардаги, номрош бо падарка мешаванд. Мошина дидед бачаҳо, кадмед ки Hyundai сувори ба дилипур. Балонош ошам все сезони ам бародари азиз. Занг бизанед аз нӯи бобоҷон қатишон суҳбат кунед, рақамо дар рӯи экрани соҳиби мошина навиштагиай. Айдени чӣ мегӯянд? Ба дилипур ягон фикр накунед. Ҳама тарафа мошинча тенҷа. Не ки илтимос хоҳиш устуҳо туқати биёед ки барои суми кам ғамам ра чӣ накунед, платид намекунед. Ина мошин ҳама тарафа ина. Мошинча барои шумо дар Москва. Хуб дӯстон, рақамо дар рӯи экран. Такрор мекунам. Hyundai Santa Fe 2017 кожни салон, мотор 3.3 бензин, обогрев сидельник зад период, охлаждение сидельник зад период, панорама, ҳуҷҷатҳои як солаи Тоҷикистон дора, ҳуҷҷатҳои тонировка як сола Тоҷикистон, вози як сола Россия дора, метавонед дар Россия бигардед, метавонед ба Давернос бигардед, метавонед барнома хитон кунед. Хуб, барои кор кушоиш кор. Илтимос видеоро паҳн кунед. Аз нӯи бобоҷон салом мегӯям. Ассалому алайкум.